ассалому алайкум, хуш омадед ба канали Бизнес ва пул. обуна шавед ва лайкро пахш кунед то аз наворҳои нави мо бехабар намонед. дар зиндагӣ бисёр чизҳое ҳастанд ки барои мо номумкин ё аз ҳад душвор ба назар мерасанд. чунин ба назар мерасад ки онҳо барои мо хеле вазнинанд. мақсадҳое ҳастанд ки чунон душвор ва номумкин ба назар мерасанд ки мо ҳатто дар бораи онҳо фикр кардан намехоҳем. ман мехоҳам як далелро ба шумо гӯям. фикронаи мо ба мисли донакҳо аст. онро эҳтиром ва хуб нигоҳубин кунед. бо мурури замон ин донакҳо ба дарахт табдил мешаванд ва мева медиҳанд. чӣ қадаре ки хандаовар бошад ҳам, агар мо чизе мехоҳем дар бораи муваффақият ва сарват вуҷуд дорад. яке аз омилҳои муҳиме ки дар бораи амалӣ кардани хоҳишҳои мо аз мо талаб карда мешавад, ин дар бораи онҳо фикр кардан, дар шуъури худ дарк кардани онҳост. орзу зарар надорад, аммо танҳо орзуҳои холӣ кардан шумо ба ҳеҷ ҷо нахоҳед расид. албатта шумо ҳақ ҳастед, аммо танҳо қисман мусбат ва манфӣ эҷод кардаи шумо ояндаи шуморо ташаккул медиҳад. мақсадҳоеро ки ба даст оварданиед дар назар бигиред. кӯшиш кунед дар бораи он фикр кунед ки пеш аз ба даст овардан дар бораи он чӣ фикр кардаед. ба хотир оред ки бори аввал дар бораи расидан ба ин мақсад чӣ фикр кардаед, ин кай буд, дар кадом ҳолат, чаро. шумо дар ёд доред ки вақте ки як фикр тасодуфан дар зеҳни шумо пайдо мешавад, пас он шумо дар бораи он фикр мекардед, лекин накардед. барои чӣ не? ман ин корро карда наметавонам. ин чиз барои шумо мақсад шудааст. фаромӯш накунед ки агар шумо дар бораи беморӣ ва ҳатто дар бораи бемор нашудан фикр кунед, мағзи шумо дар бадани шумо барои рушди ин беморӣ шароити мусоид фароҳам меоварад, ки ин дар решаи андешаҳои шумо буд. ин аз он сабаб аст ки шумо ин бемориро тасаввур мекунед ва сипас ба худ бештар зарар мерасонед. доимо дар бораи он фикр кардан ба он оварда мерасонад, ҳоло он ки дар охир ҳамашро фаромӯш мекунем. аммо агар шумо аллакай бемор ҳастед, пас шумо дар андешаи он бошед ки зиёновар ҳамонест ки боз мағлуб мешавад. чӣ қадаре ки шумо дар бораи он фикр кунед ки чӣ қадар бадбахт аст ва ҳеҷ чиз қодир нест, ҳамон қадар эҳтимол дорад ки ин ҳолат идома ёбад. одамоне ки дар атрофи шумо ҳастанд, онҳо ҳам чунин фикр доранд. инро худшиносӣ меноманд. худшиносӣ як маркази идоракунӣ дар сарҳади фикронаи бошӯрона ва ҳушёрона аст. чӣ қадаре ки фикрҳои шумо ки эҳсосоти аввал онҳоро дастгирӣ мекунанд, ҳамон қадар онҳо онро дарк мекунанд ва ба амал сар мекунанд. аз ин рӯ, агар шумо хоҳед ки шахси бузург бошед ва дар бораи чизҳои бузург фикр кунед, мо аз созандагони ҳавопаймо фарқе надорем. то он даме ки барои ҳар яки мо як лампаи маъруфро офаридааст, вай зиёда аз 3000 таҷрибаи муваффақро ба анҷом расондааст. ягона фарқият дар он аст ки онҳо боварӣ доштанд ки шахс метавонад парвоз кунад ва ин одамон рад карданд ки ба ин чиз қодир нест. ё худ эдисон ба он чизе ки рӯшноӣ аз чароғҳои равғанӣ мегирифт қаноат накард ва ӯ мутмаин буд ки инро ба нерӯи барқ метавон кард ва барои ноил шудан ба таҷрибаи худ ҳазорҳо таҷриба гузаронд. ҳамчунин касе ки боварӣ дошт ба алоқаи мобилӣ ва бо ёрдами таҷрибаҳо алоқаи автомобилиро сохт ки то имрӯз мо истифода мекунем. агар шумо хоҳед ки ба чизе қодир бошед, шумо бояд пеш аз ҳама бар сари он қобил бошед. аммо агар аз орзуҳои худ тарсидед, албатта шумо муваффақият ба даст нахоҳед овард. мо аз ягон миллат ё мардуме ки кӯшиш мекунанд камӣ надорем. ягона чизе ки онҳоро аз мо фарқ мекунад, ин аст ки ҳадафҳои онҳо аз мо дар ин кишварҳо садҳо ва ҳазор маротиба зиёдтаранд. аксарияти одамон ҳатто хурдтарин тиҷоратро кушода дар ин бора дар миқёси ҷаҳон фикр мекунанд, дар бораи он чӣ гуна ворид шудан ба бозори ҷаҳонӣ. аз ин рӯ онҳо дар назди худ ҳадафҳои мураккабтар гузошта дар қадамҳои хурд ба марҳаҳои баланд мерасанд. худро нисбат ба ягон каси дигар заиф ё камқобилият ҳисоб накунед. бовар кунед, агар ҳадафҳои шумо аз онҳое ки қавитар мешаванд бузургтар аст, шумо метавонед зуд роҳи худро пеш гиред. новобаста аз оне ки чӣ қадар вақт аст, кӯшиш кунед ки тамоми марзҳоеро ки майнаи сари шумо қобилияти шуморо маҳдуд мекунад раҳо кунед. ҳадди аққал мақсад надоштан ба ҳисоби миёна бошад. кӯшиш кунед ки беҳтарини аз беҳтаринҳо бошед.